деҳаи имом ва варшези ҷамоати деҳоти ванқалаи ноҳияи Шоҳнон яке аз дурдасттарин деҳаҳои водии Ғун ба ҳисоб рафта, шароити зиндагӣ низ дар ин минтақаҳо мушкилтар мебошад. Имрӯзу фардои ин рӯстаҳо таҳти таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати мамлакат қарор дошта, ҳамасола зиндагии сокинон беҳтар гардида истодааст. Бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояту ноҳияи Шоҳнон дар ҳамкорӣ бо барномаи ҷонибдории инкишофи иҷтимоии манотиқи кӯҳистони Фонди Оғохон дар вилоят, сокинони деҳаи имом соҳиби оби тозаи ошомиданӣ гардида, аз заҳмати чандинсолаи интиқоли об халос шуданд. Дар маросими кушодашавии хатти оби ошомиданӣ раиси ноҳияи Шоҳнон Ҷумъазода Ҷумъа Шофақир иштирок намуда, сокинон бо як дилгармӣ ин тӯҳфаи арзишмандро қабул намуданд. ҷумъазода Ҷумъа Шофақир, раиси ноҳияи Шоҳнон, аз номи раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, сокинони деҳаи имомро бо соҳиб шудан ба оби тоза ки орзуи чандинсолаи бошандагони ин рӯстаҳо буд, табрик намуда, қайд кард ки об сарвати беҳбаҳои табиат ба ҳисоб рафта, хушбахтона ҷумҳурии Тоҷикистон аз ин неъмати бебаҳо пурра бархурдор аст. Таъкид гардид ки ҳар як шахс бояд ин ганҷи ноёфтро хуб нигоҳ дошта, онро сарфакорона истифода баранд. Мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳнон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд баҳри шароити хуб фароҳам овардан барои деҳаҳои дурдаст тамоми кӯшишро ба харҷ дода, мин баъд низ корҳои ободониро идома мебахшанд. Хуҷамёр Хумориков, менеҷери минтақавии барномаи ҷонибдории инкишофи иҷтимоии манотиқи кӯҳистони Фонди Оғохон дар вилоят зикр намуд ки имрӯз ташкилотҳо ва барномаҳо дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояту ноҳия баҳри беҳбудии шароит ва зисти сокинони деҳаҳои дурдаст кӯшиш намуда, ободониро пеш бурда истоданд. Кушодашавии чунин хатҳои оби тоза далели ин гуфтаҳо буда, сокинон низ баҳри пешбурди корҳои бунёдӣ фаъолиятро густариш хоҳанд дод. ساکنان دهه امام طول سالهای دراز به آب آشامیدنی تنقیصی کشیدند. با سیاست خردمندانه پیشوای ملت محترم امام علی رحمان و دستگیری حکومت ولایت و ناحیه و شویتزاریا عاید بر رشد و همکاری، ساکنان دهه امام از آب آشامیدنی پر تامین گردیدند. سپاسگزاری خویش را به شریکانی که در این کار خیر سهم خود را گذاشتند اظهار سپاس می‌داریم. боиси зикр аст ки бо эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, шароит дар деҳаҳои дурдаст комилан беҳтар гардида, инфраструктури минтақа беҳбудӣ ёфта истодааст. чунин як хати дигари оби ошомиданӣ дар деҳаи варшези ҷамоати деҳоти Ванқала бунёд шуда, дар маросими ифтитоҳи он раиси ноҳияи Шоҳнон Ҷумъазода Ҷумъа Шофақир иштирок намуд. маросими ифтитоҳи хатти дигари обгузар дар саҳни муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48 ба номи Ширинхон Маҳмадпаноев доир гардида, раиси ноҳияи Шоҳнон сокинони деҳаи варшезро бо ин тӯҳфа табрик намуда, барои маблағгузорон, татбиқкунандагони лоиҳа ва пудрачиёни сохтмон изҳори сипос намуд. гуфта шуд ки чунин ҳамкориҳои мутақобилаи судманди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳнон ва шарикони рушд саривақтӣ буда, ҳукумати мамлакат кӯшиш менамояд то дар оянда минтақаҳои дурдасти кишвар ба хусус рӯстаҳои ниёздошта ба об ҳамчун неъмати бебаҳои табиат таъмин намоянд. аз рӯи гуфти менеҷери минтақавии барномаи ҷонибдории инкишофи иҷтимоии манотиқи кӯҳистони Фонди Оғохон дар вилоят Хуҷамёр Хумориков, лоиҳа бо маблағгузории дафтари Швейтсария оид ба рушд ва ҳамкорӣ татбиқ шуда, дарозии умумии ин хатти обгузар 14928 метр ташкил медиҳад. зиёда аз 50 хоҷагӣ, мактаб ва бунгоҳи тиббӣ дастрасӣ ба оби ошомиданиро пайдо карданд. раиси ҷамоати деҳоти Ванқалаи ноҳияи Шоҳнон Фарҳод Дарвозиев баҳри мавриди истифодабарӣ қарор додани се хати оби нӯшокӣ дар деҳаҳои дурдаст изҳори миннатдории худро баён намуда, қайд дошт ки қаблан барои дастрасӣ ба оби ошомиданӣ шаҳрвандон маҷбур буданд то масоҳати беш аз 1.5 километрро тай намоянд. имрӯз дар ҳавлии ҳар як хоҷагии ин деҳаҳои дурдаст чумакҳои оби ошомиданӣ дастрас мебошанд. сокинон барои ғамхорӣ ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва ноҳияи Шоҳнон ҳамчунин барои шарикони рушд изҳори сипос намуданд.